подписаться кунед канали нави мои. Канали нави мои. Обуна шин, лайк, комментарий, документ мо видеоро тамом кардем. Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ бародарои аҳли ислом. Алло истон кана чӣ хелен созен тинҷен. Мо имрӯз гап мезанем дар барномаи мо дар бораи Эсем Муҳаммад. Як инсоне ҳастад ки конкурс бозӣ мекунад, конкурс мезгарона, яке рӯша сиёҳ мекунад бародаро. Аллоҳ шоҳидай. Бовар кунед ма ганда фрептон мекунад, фантон мекунад. Ягон но Мерседеси ки сиёҳе ки гуфт додам ку гуфт коме гирифт. Ӯ як ҷиянаш дод, як хеш тавораш дод. Диге буд бо обрат навардан додан машинша. Я Мерседеси дига сечка буд сиёҳ доштак. Урам бояд меомадан мегирифтан коме зада буд. Неки ӯ ҳам як моҳ зиёд шид дар ҳамун хона пеши ҳамун дом шонда партофтага. Ҳатто мара занг задан ҳамсоёшон. Ҳамуро сурат гирифтан пеши хонашон ака гуфтан нигоҳ ку. Ягон мошинша мега ҳамин одам шахсият ба номи худо намета. Ягон мошинша намета. Ҳамаша гуфти гапо ана фреб мекуна, конкурс мекуна, мега ина бародаро билет бихарен, ҳамин мошина падарка мекунам, ҳамин мошина метимтона мега. Неки витоки ягон мошина наметатона. Барои ҳамин ма шуморо гуфтесам бовар накунед хеле одамора. Ма чандин таҳо ёро борам як аз инҳо мисол Паншер буд мисол. Паншер медонед на Субҳон мегуфтанаш. Вай мезгарондак мисол конкурс мекард. Ҳоли бо пайдо шид набудак. Ӯам мисол аз он ҷумлаи мисол ҳамин хелай. Ӯрам ҳозир ма видеоша мебарорум. Ва ин Эсем Муҳаммаде ки мисол видеоша мебинен, суратша мебинен дар иҷа. Мешиносен шамо одамое ки билет мегиранд медонаша. Ирам бишносен бидонен. Бовар кунед бародари азиз, қасам биёр нахӯрам дар ҳамин як кори ҳароме ки мисол Аллоҳи меҳрубон дар сураи Моида ояти 90 ба фикрам Аллоҳ аълам гуфтаги аиша ҳаромаш гуфтаги. Биё барои ҳамин қасам нахӯрам мегум, ба ҳамин хотир просто мегум тона бовараш накунен, тамом. Билетоша нахарен. Ҳамаи ҳамин кори мо бихоҳем агар ҳамиё набошанд, ҳамиё мисол вай мисол гум шаванд бираванд, танҳо билет намегирем. Ҳамаш айби худмона. Мо вақти билет мегирем, мисол вай мекунем ва ё мисол корошона гузарондан мегиранд, корошона кардан мегиранд. А вақте ки мо нагирифтем, нахаридем, накардем, намекунанд, ҳеҷ кор кардан наметавонанд. Барои ҳамин эҳтиромона хоҳиш мекунам аз шумо бародаро, бишносенаш. Ягон зоти мошина наметатона, пулотона просто так ҷамъ мекунед, мехира мегарда, мошина ин рӯзи финал мешава, мега ина мисол финала мезгарона, шиносо договор мекунад, меёра мошина ба худо мошина дар дасти ина мега додам як каба додай, неки дурӯғ мега. Баъди чанд қапас мошина бармегардад, меёра метанша. Барои ҳамин мара бовар кунед, ман шуморо ба худо дурӯғ намегум, ростша гуфтесам. Ягон мошина наметатона, ягон мошинам наметатона аждад накунед. Рӯшон сиёҳа. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин конкурс охир ҳаром аст. Ҳаром. Бозиш накӯ. Ауда плак табики хонаро ки ягон модарадай, падарадай, охи оиладай, кӯдакодай Тоҷикистонда бихӯранд, ҳам 2000 сум, 300 сум, 500 сум. И барои тура беҳтарин ва хубтарай. Хоб, Аллоҳ ҳисон кунад бародари азиз. Ин ҳамин машиник буд дар барномаи мо имрӯза. Насиб боша иншааллоҳ. Видеои дигаришда Паншерам мебарорум, гаптон мезанам. Ӯам ҳаромай, ӯам бовар накунед, ӯам ав билет вообще уман нахаред. Ӯам фрептон мекунад. Хоб. Мо рафтем бо брада мерем хай. Салому алейкум ва рахматуллоҳ. То видеои оянда подписаться кунед канали нави мои. Канали нави мои. Обуна шин, лайк, комментарий, документ мо видеоро тамом кардем.